ассалому алайкум дӯстони азиз мардуми ютуб подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 8 январи соли 2026 сол як хонаи бениҳоят зур, беҳтарин вариант барои харид кардан, бениҳоят арзон иншоалло ки пешниҳодтон мекунам. хушрӯ тамошо кунед. Ман як бор мефаҳмонам, бо дуюм бор иншоалло ки соҳибмулк бо хушрӯ мефаҳмонад. гӯш кунед дӯстони азиз. анаи хонае ки ман навор кардестам дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. деҳаи Уртабузда қарор дорад. 3.5 сотиқ замин дорад. 2 дар хона дорад. 2 рақами WhatsApp рӯи экрани шумо соҳибхона нависагия дӯстон, баъд маълумоти бештарша бигирен. мега ки шикатур кардагӣ, монтаж кардагӣ, пачшпаклёвка тайёр кардагӣ, потолок часпондагӣ, дар часпондагӣ ва тиреза часпондагӣ, стяжка кардагӣ. ҳамиқа ки хуб шпаклёвкаш мекунен, краска даромада зиндагиро сар мекунен. 85% тайёрай дӯстон. калидор дора, баня дора, ов дора, свет дора, наздикишта мактаб дора, аптека наздикай. хулоса дӯстон, лекин нархи зурай. нархша дар ахир мегум. далши соҳибхона мефаҳмона бачако. баъдан барои қабули реклама шумо низ дорои хона, замин, мошин чизе дорен, дар WhatsApp барои реклама ҳамин WhatsApp-и Саудо ТВ муроҷиат карда метавонед. оиди хона 2 рақами WhatsApp-и соҳибхона ҳаст. нигоҳ кунед дӯстон, гирдаш маҳкам, хона бардоштагӣ, кришаи фасон, 3.5 сотиқ, 2 дар хона, калидор, 85% тайёр кардагӣ. хай сум дар ко савдош мекунад. далши дӯстон соҳибхона мефаҳмонад. ина хона ина короче баня баняш ториш задаги нест, фақат калидор, хона ва потлокош задагиай. нада хона гипсокаранош задаги тайёр. фат шпакловка тайёрай. фақат шпакловка мекунем и зиндагӣ мекунем. гипсокаранош задаги калидорш рост маҳкам мешавад. 3.5 сотиқ замин дорам.